салому алайкум дӯстои азиз, хушхабара ба ҳаматон мерасонам. Курси рубл якбора боло рафт. аз худиш Сбербанк ба картаи душанбе сити сум равонкунӣ 126 сомону 60 дирҳам мегзарад. Амонатбанк 1000 рубл 126 сомон, 100 доллар 1088 сомон. Банки Эсхата 1000 рубл 126 сомону 60 дирҳам. Орион банк 1000 рубл 126 сомон, 100 доллар 1086 сомон, 100 евро 1145 сомон. Спитамент банк 1000 рубл 126 сомону 60 дирҳам. Алиф банк 1000 рубл 126 сомону 60 дирҳам. Коммерс банк 1000 рубл 126 сомону 60 дирҳам, 100 доллар 1080 сомон. хумо 1000 рубл 126 сомону 60 дирҳам. дӯстои азиз, дар канали мо обуна шавед, лайк монед, подписатсия кунед. мо ҳам ҳаракат карда беҳтарин видеоро пешкаши шумо мегардонем. раҳмат барои дастгиритон.